ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман сол аз сол миёни ҳаваскорони санъати мусиқиву маҳорати сарояндагӣ ҳаводорони бештар пайдо карда истодааст. Довталабон аз рӯи ду номинатсия сарояндагӣ жанри анъанавӣ эстрадӣ, навозандагӣ жанри анъанавӣ академӣ ва эстрадӣ фаъолона баромад намуда, ҳунару маҳорати худро назди ҳакамон пешниҳод намуданд. рафти баргузории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар толори фарҳангии шаҳр бар аъло мушоҳида мешуд, ки имсол довталабон барои ғолибиятро ба даст овардану роҳ ёфтан ба даври вилоятиву ҷумҳуриявии ин озмун омодагии ҷиддӣ диданд. Тибқи натиҷагирии аъзои ҳакамон дар марҳилаи аввали озмун 27 нафар довталаб ба даври вилоятӣ роҳ ёфтанд. ҳузури фаъоли довталабон барои иштирок дар ин озмун ва ҳунарнамоии хуби онҳо аз таваҷҷӯҳи зиёди ҳаваскорон ба ҳунарҳои навозандагиву сарояндагӣ ва рушду ривоҷи санъати мусиқӣ дар шаҳри Норак дарак медиҳад. қобили зикр аст, ки маҳз дар рафти ҳамин озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз миёни довталабон беҳтарин истеъдодҳо зуҳур намуда ба саҳнаҳои бузурги ҳунар роҳ меёбанд. умед аст, ки бо шарофати ҳамин гуна озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳаваскорони ҷавон ҳунару истеъдоди худро сайқал дода, дар оянда бо эҷоди беҳтарин асарҳои мусиқӣ дар рушду нумӯи санъати мусиқӣ нақши мондагор хоҳанд гузошт.